Салому алейкум, ҳама каса, созон, хубем? Хайр, як канали нави кардем бо номи Сед Лайф Про. Дар ин канал рэпҳои се нафар парта мешавад: рэпҳои худам, рэпҳои Седли, рэпҳои Зикмс. Хайр, короче, насчёт канал чӣ гуфтанем? Бидорем, обуна шавем, дастгирӣ кунед, лайк кунед, комментария. Канала бо дӯстону рафиқони ҷуръат ороӣ кунед, ки то обуна шуданро фаромӯш накунанд, ин канал ақиб намонанд. Барои кушодашавии канал як рэп хондем ба номи Дилнӯза. Ҳол мемонем, камтаракша гӯш мекунем. Маъқул шавад, лайк мемонем, комментария, рэпа мепартом ва бега мепартом, короче. Yo, Сед Лайф Про, Муҳаммад. Охирон рэпе ба номи туя, Дилнӯза. Дилнӯза, хиёл мекунӣ, қати ту хушбахт будам. Не, ту хато мекунӣ, қати ради вақт будам. Аввал бача буд будӣ, ҳозир баром чашму тарай. Манам ёфтум касера, ки 100 бора ту болотарай. Дигар нахуй занг мезанӣ, вақт надорам ҷавоб битам. Аки расид рӯзе, ки тура фақат азоб битам. Чихи аввал бухӣ будуд, марам ақл задагӣ. Ту мехоҳӣ, ки овоз нафаҳмӣ, занг мезанӣ, занг. Мавзунаро дӯст медорам, ӯро дӯст медорам. Кушода бошад, лайк монед, комментария. Иншоалло, ба они худамаш мешавад. Худтон аз вирус эҳтиёт кунед, бародарон. Ҳама дар паноҳи Худованд бошед, Худо ҳаматон нигаҳбон бошад. Ғарибу дар паноҳи Худо бошед, ҳамавақт Худо нигаҳбонтон бошад. Хайр, то видеои оянда.